салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. Дар варзишгоҳи Хуррамшаҳри Донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобуҷон Ғафуров санаи 16 март даври вилоятии озмуни бозиҳои миллӣ доир гардид, ки дар он беш аз 50 000 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок намуда беҳтаринҳо ба даври вилоятии озмуни мазкур рохат гирифтанд. ин озмун беш аз 20 сол инҷониб бо корбарии маркази таҳсилоти иловагӣ назди роясати маорифи вилоят аз рӯи бахшҳои лалакпаронӣ, бодпарак, чиллак, ошуқ, ҳаппак, арғамчинбозӣ, лакпак ва ланкабозӣ баргузор карда мешавад. ана ин гапро гуфтаму ёдам давраҳои бачагӣ омад. ман медонед он қадар хуб ланка бозӣ мекардам ки аз дастам ягон буз намонд. ва ина медонистед ки аслан аз пӯсти буз ланка хеле ҳам зӯр мешавад. хабар. инчунин аз тарафи кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Ҳизор сабзаи сумалак ҳамчун пайки Наврӯз парварида ба ташкилоти ибтидоии ҳизб ва идораи муассисаҳои ҳудуди шаҳр тақдим карда шуд. Дар деҳаи ваҳдати ҷамоати деҳоти Навоботи шаҳри Турсунзода низ ба истиқболи ҷашни байналмилалии Наврӯз мусобиқаи варзишии куштингирии миллӣ баргузор карда шудааст. Чӣ гунае ки каме пеш хабар дода будем, 21 март бахшида ба ҷашни Наврӯз дар муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи шаҳри Душанбе мусобиқаи сеюмини байналмилалии оид ба гӯштингирӣ миёни мардон ва бонувон барои дарёфти ҷоми пойтахт 2022 баргузор гардид. Инчунин аз 4 дарвозаи шаҳри Душанбе корвони Наврӯзӣ бо ҳузури Бобои деҳқон ва Маликаи Баҳор дар иҳотаи карнайнавозону таблакнавозон бо рӯҳияи баланди саршор ва шукргузорӣ аз сарзамини шукуфону гулафшони Тоҷикистон ба ин макон ворид шуда ба сокинону меҳмонон навиди фарорасии соли нави аҷдодиро бо нидодҳои нишотангези нашунидем нагӯед Наврӯз омад, Наврӯз боз ба ватани хеш омад мерасонанд ва дар ин рӯзҳо бо иштироки аҳли санъат ва сокинони ноҳияҳои пойтахт ба ифтихори ҷашни фархондаи байналмилалии Наврӯз барномаҳои ҳунариву тафриҳӣ ва сайругашти оммавӣ баргузор мегардад. дар ҷои шумо Наврӯзро бо кадом бозиҳо ҷашн мегиранд ва бозии дӯстдоштаатон чист? метавонед дар комментария нависед. ин буд барномаи хабар барои ту. бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда хайр.